салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси хурсандам. Рафтем. аъзоёни як ташкилоти сиёсӣ дар Индонезия бо номи Фронти ҳифзи ислом барои пуштибонӣ аз суханони Месуд Озил дар мавриди қатли уммаи мусулмонони уйғури мамлакати Чин ба эътироз баромаданд ва бо ин амал аз сиёсати ҷумҳурии мардумии Чин интиқод карданд. Ин дар ҳолест ки чанде қабл Озил дар саҳифаи твиттери худ дар ин мавзӯъ маводеро интишор карда буд. аъзоёни ташкилоти сиёсӣ дар Индонезия дар даст овезаҳо ки он ҷо исми Месуд Озил ва Ҳабиб Нурмагомедов дар ҷуфтааст ба эътироз пардохтанд. хотиррасон мекунем ки дар Чин пас аз суханони Озил бозиҳои дастаи Арсеналро дигар вао тарғиб намекунад ва вуруди Озилро ба ин мамлакат манъ карданд. Жоао Марио, футболбози дастаи Локомотив ва мунтахаби Португалия, дар як нишасти матбуотӣ дар мавриди Криштиану Роналдо ҳарф зад. Ӯ гуфт ки агар дар Россия дастаи барои Лигаи Чемпионҳо мубориза барад, пас Роналдо кӯшиш мекунад ки ҳатман бо ин даста пайваст гардад, гуфтааст Жоао Марио. нав дар бораи Озил гуфтем ва ин хабар низ моро маҷбур мекунад ки аз қаҳрамонии дигари Месуд Озил ҳарф занем. Нимуҳофизатгари Арсенал Месуд Озил дар доираи амалӣ намудани як иқдоми хайриявии худ ба кӯдакони зиёде ки дар ҷаҳон ниёз ба ҷарроҳӣ доштанд маблағгузорӣ кард, то табибон ин амали мушкилро анҷом диҳанд. дар бораи кори намунавию хайриявии хеш футболбози 31-сола иттилоъ додааст. Озил дар саҳифаи расмии хеш гуфтааст ки 219 ҷарроҳӣ анҷом дода шуд, вале дар пеш боз корҳои зиёдест ки бояд анҷом дод. ман бо завҷаи худ қабл аз маросими тӯй моҳи июни соли 2019 қавл дода будем ки ҷони 1000 кӯдаки беморро наҷот мебахшему. ҷарроҳиҳои ҳаётан муҳими кӯдакони тамоми дунёро маблағгузорӣ хоҳем кард. ташаккур ба кулли меҳмононе ки дар тӯи ин суханро шуниданду моро ҷонибдонӣ карданд. миннатдории махсуси хешро ба мухлисону марказҳои байналмилалии тандурустӣ ки ин лоиҳаро дастгирӣ ва дар он иштирок намуданд мерасонам. ин ҳоло оғози кор аст. биёед ба соли 2020 менигарему дар якҷоягӣ бо садҳо кӯдаки дигари ниёзманд кӯмаки хешро дареғ намедорем, гуфтааст Месуд Озил. Пол Погба расман эълон кард ки дастаи Манчестер Юнайтедро тарк карданист. дастаи Манчестер низ ин изҳоротро қабул кард ва мехоҳад моҳи январ аз ин муҳофизатгари фаронсавӣ халос шавад. талабгорони футболбоз дастаҳои Реал ва Ювентус ҳастанд. гуфта мешавад ки дастаи бианконерҳо Эмре Ҷанро болои 60 миллион евро пешниҳод карданд ва ба раҳбарияти дастаи англисӣ ин пешниҳод мақбул шуд. аз ину гумон меравад ки сар аз оғози бозиҳо дар соли 2020 мо Погбаро дар майдонҳои сабзи Италия мебинем. Реал дар мавсими гузариши зимистона нақшаи харидорӣ кардани футболбозони навро надорад. сармураббии бошгоҳи шона гуфтааст ки дар идомаи мавсим бо ҳамон ҳайате ки дорад умед мебандаду бештар ба Эден Азар ва Гарет Бел такя мекунад, зеро ба назари мутахассиси фаронсавӣ Карим Бензема мавсими тӯлонӣ дар як саҳат бозӣ кардан наметавонад. раҳбарият ва худи Зидан имтиёз аз даст диҳиро дар бозиҳои охир на дар ҳайати заиф, балки беиқболии даста маънӣ дод карданд. ситоди мураббиён ҳанӯзам умед доранд ки ҳамлагари дигари тим Лука Йович ки тобистони соли равон ба Реал аз Айнтрахт бо маблағи 60 миллион гузариш намуд, рушд мекунад ва рақобатҳои қаноатбахшро нишон медиҳад. дастаи футболи Челси имкон дорад ки ба нимуҳофизатгари Реал Иско дар моҳи январ шартнома бандад. дар ин бора Миррор хабар додааст. гуфта мешавад клуби испанӣ ба хотири ворид намудани навгониҳо дар ҳайаташ мақсад дорад бо Иско хайрухуш намуда нимуҳофизатгари Тоттенхем Хотспур Кристиан Эриксенро ба Мадрид биёрад. мадридиҳо дар ҳоли ин тасмимро гирифтанд ки футболбози мунтахаби Дания пешниҳоди клуби лондониро барои тамдиди қарордод қабул накард ва футболбози 27-солаи мунтахаби Испания на танҳо Челси, балки Манчестер Сити низ хоҳиши бастани шартномаро дорад. Маркос Рохо ва Неманья Матичро Манчестер Юнайтед огоҳ намуданд ки барои худ дастаи нав пайдо кунанд. иҷрокунандаи директори клуб Эд Вудворд гуфтааст ки даста барои қабули пешниҳодҳо дар мавриди ин футболбозони худ омода аст, зеро онҳо дар нақшаи сармураббии тим Уле Гунар Сулшер шомил нестанд. баъди рафтани Жозе футболбози мунтахаби Сербия дигар бозигари ҳайати асосӣ нест. дар мавриди Маркос Рохо бошад ӯ зиёд лад мебардорад.
سرمربی جدید اورتون کارلو آنچلوتی اومد بازی دور سوم جام انگلیا با لیورپول حرف زد. من در شهر با مخلصان لیورپول واخوردم. فکر میکنم که آنها از من میترسند. هراس آنها از آن است که من با لیورپول پیروز گردیدم. اقتباس می‌آورد زمیرور از سخنان آنچلوتی. این موسم آنچلوتی به حیث مربی ناپولی لیورپول را با حساب 2-0 در لیگ چمپیونان مغلوب کرد. یادآور میشم که بازی دور دوم جام انگلیا میان لیورپول و اورتون سنه 5 ینوار برگزار می‌گردد. با همین تمام تا برنامه دیگر خیر.